муштарии даъватшаванда ҷавоб намедиҳад. шумо метавонед баъди сигнал паёми худро боқӣ гузоред. сабаби сирхи чишмон, сабаби гирияҳом, сабаби қадарном, сабаби мисраҳом. фирдавсам шинохтем рӯи ошиқи чашмотон, фирдавси чашсиҳо гуфтаама чӣ май даст додам ному салмон. беинсоф ҷавоним зери под намондам, зурум омад дарди дурид ба навиштаму хондам. ту чашсиҳои ма буди данём, орзуву ҳавасон. эмайда чам сабзинам ба зебом нафасом. бадай ту пардаи сар интихоби чашмом, ранги кандагӣ талхи машом, ашки шур бари рум, рӯзои якхела, шабои якранг. пур карда дуруни бела, бепадараш нарехтум барот, гирёҳ накардам. болои дил по тамонди беинсоф хаб накардам. чанд қиҷоқ чанд тира диди неке бо намондак дилам. дарду деш накард силам, молия масирам. аввал афсус бад ёдиш ба хайр, ки я вақто ҳаваси мола мардум мехӯрдан сарам. рӯи зонувот буд навозиш мекай муҳома, эхадо баргардон ёд кардам у рӯзома. у бандат беимона ё алота бихирама, агар да ҳазор мисраи дигар хонуму намефаҳма. у бепадар касофа нали танфурӯш, у хотили ишқ орзуомона ҳама шаккеш. садқаи чашмои сиёд киштима хай бас кыяка дига чӣ мехоҳӣ ай маҳар шав. гирён мастама ку хотирота бар ба худо шаво хода чашм намия хору хазон дили дардмандо чашак мишқамия. сартем вақто басд нест олиам дилет хунак нашид, мон ба дарди худам марам басир хела азоб кашид. мара дардат хаста накард яке хаста нашай, ай худат мондум айдата мону мохи бад чӣ меша. ба худо ки марозиям дамши азобам додангир, мона ҳаршав дардкашам ату ба азур дамгир. бало паси гиряҳом аҳамият нате овоз, ма бало паси ҷони ҷавонем ки да азобай. наги дардой додата ки уже ма доодатай, тира азобо чиринай дардат ма дароатай. тихирсам бош марози мон ба умре дорам сӯзам, мон монанди чашмакои сиёд сиёд шава рӯзам. соли сеюмам гузашт ама дардат ба ниқ нашид, ин қадар мисроҳое фирик бари ту бахшид. соли сеюм гузашт дӯздорим зарае кам нашид, соли сеюм гузашт ба дуду белат грам нашид. сарит